салом дӯстон, ягона трансфери каму бешам аҳамият доштаи Барселона дар ин равзанаи трансферӣ амалӣ шуд. Баъд аз оне ки гузариши Нико Уильямс то ҷои ноаниқ шуд, Деко ба суроғи ҳамлагари Лейпциг Дани Олмо рафт, то ҳадди аққал ӯро аз даст надиҳанд. Манчестер Сити муддаии дуюм барои ҷалби ин бозингар буд ва аз Барса дида маблағи бештар пешниҳод мекард. Вале ба назар Олмо бозгашт ба хонаи худро нисбат ба куч бастан ба Манчестери боронӣ афзалтар донист. Каталониҳо бо харҷи 60 миллион евро ва бонусҳо ӯро ҷалб карданду акнун суоли асосӣ дар он хусус пайдо мешавад ки Дани Олморо чӣ хел ба қайд мегиранд. боварӣ дорам аксари шумо ҳам ҳамин саволро ба худ додаед ва мо тасмим гирифтем имрӯз ҳамин мавзӯъро баррасӣ кунем. Тугмачаи обуна шуданро зер кунеду бароҳат наворо тамошо кунед. Дӯстон, тамошои бозиҳои Барселонаро дар мавсими нав бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аввалин топ трансфери Барселона таҳти роҳбарии Ханси Флик амалӣ шуд. Дани Олмо аз Лейпциг ба Барселона мепайвандад, менависад акаи Фабрицио Романо. Барса барои ҳамлагари 26-солаи испанӣ 55 миллион евро ва 7 миллион еврои дигар ҳамчун бонусҳо пардохт мекунад. Шартнома бо Олмо барои 6 сол имзо хоҳад шуд. Аҷиб, Барселона аз куҷо маблағ пайдо карда бошад? Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дастаи каталонӣ дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад. Гуфтушунид барои ҷалби Олмо дуру дароз давом кард. Пешниҳоди аввали Барселона чунин буд ки 40 миллион ҳамчун маблағи асосӣ ва 20 миллиони дигар бонусҳоро ташкил медод. Илова бар ин, каталониҳо чунин шарт доштанд ки маблағро якбора не, балки ҳар сол 10 миллион евро пардохт мекунанд. Лейпциг инро қабул накард ва бо Бавария гуфтушунидро оғоз намуд ки диққат ба Дани Олмо доштанд. Пешниҳоди ниҳоии Барселона ҳамин 55 миллион ҷамъи 7 миллион бонус шуд. Бале, тавофут чандон калон нест, вале роҳи пардохташ барои олмониҳо бовариноктар шуд. Лейпциг ба ин ҳам розӣ намешуд агар хоҳиши Олмо барои баромад дар сафи каталониҳо пайдо намешуд. саволи асосӣ аз куҷо Барселона дар кризис буда ин маблағро пайдо кард? Касе инро намедонад. Аммо агар ба навиштаи расонаҳо такя кунем, ин ричаги нави Лапорта аст. Шарикони даста Nike, Spotify ва Aromark кӯмак карданд ки Барса саҳмияҳои Barsa Studiosро фурӯшаду 40 миллион евро ба даст орад. Дар ивазаш даста чӣ медиҳад, ба мо номаълум. Новобаста ба ин ҳам 40 миллион кофӣ нест. Ин даромад не, балки як миқдор маблағ барои пӯшонидани қарзҳои қаблӣ мешавад. Яъне вазъ ҳамоно бетағйир боқӣ мемонад ва ин маънои онро дорад ки Дани Олмо ҳоло ба қайд гирифта намешавад. Шартнома бо Nike бо шартҳои нав ҳоло ҳам нест. Барса ба талаботҳои Ла Лига мутобиқ шуда наметавонад ва имкон надорад ки футболбозонашро ба қайд гирад. Аз ҳайати асосӣ Виктор Роке, Пау Виктор ва Иниго Мартинес берун монданд. Бо ин вазъ Олмо ба Барселона чӣ лозим буд? Инаш маълум. Флик ӯро дар дастааш дидан хостааст. Ҳадафи якуми Барселона Нико Уильямс буд, вале Венгер хост дар Атлетик Билбао боқӣ монад. Каталониҳо бо шан нишонро сӯи Олмо карданд. Чӣ хеле ки инсайдер Адриан Санчес менависад, Ханси Флик Олморо дар хати нимҳимоя истифода бурдан мехоҳад, на ин ки канори чапи ҳамла. Барса ҳанӯз ҳам опорник ҷалб накардааст. Флик чунин мешуморад ки то январ бо Марк Касадо ва Марк Бернал метавонад дастаро тақвият диҳад. Дар ҳайати асосӣ бошад Френки де Йонг ва Кристенсен бештар роҳ мегиранд. Яъне Олмо дар маркази хати нимҳимоя бозӣ карда ба ҳамлаҳо кӯмакрасон мешавад. Ҷалби Олмо ягона хариди Барселона дар ин равзана нахоҳад шуд. Каталониҳо барои хариди Нико Уильямс ҳоло ҳам умед доранд. Чӣ хеле ки рӯзноманигор Тони Хуан Марти менависад, ин гузариш ҳоло пурра бекор нашудааст. Агар Фликро Эктор Форд қонеъ накунад, варианти бозгашти Жоао Кансело вуҷуд дорад. Хулоса, моҳи август барои Барселона сермаҳсул хоҳад шуд. мо ҳам барои саривақт огаҳ кардани шумо аз навгониҳои даста кӯшиш хоҳем кард. Ба ҳамин хотир ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер кунед ва пайгири Барса TG бимонед. Бо шумо будам ман Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.